آیا می‌خواهی ریش خود را زیاد نمایی یا می‌خواهی موی سر از ریختن ماند یا می‌خواهی داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا می‌خواهی خود را فربه یا خراب کنی، پس به شما صاف سودا را توصیه می‌دهیم. و یا شخصانه می‌خواهند حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه با صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دستافک نیز کرده می‌شوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریست جی مراجعت کنید، تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи J. Видеои имрӯзаи мо ахборотҳои нав, яъне як ахбороте ки ахборот ҳам мебигем агар мавзӯъ хато намекунем, ки дар ҳамин мавзӯъ бисёртар савол пешниҳод мекарден, оиди ба итмом расидани даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. дар ин маврид беҳад саволҳо зиёд буданд ва тӯли чанд рӯз пеш мо гуфта будем ки рӯзҳои наздик як навор мекунем ба шумо мефаҳмонем ва баъд бо дар идомаи суҳбат дигар хабарҳоро ба шумо пешкаш мегардонем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ призви баҳорӣ шурӯъ мешавад аз 1 апрел то 27 майя. яъне 27 майда аллакай фармон мебурояд ба анҷом мерасад. пас аз 27 май дигар ягон каса даъват намекунанд ба хизмати ҳарбӣ ё ки ба тарзи дигар бигирем, агар аз роҳҳо аблава намекунанд, чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, 27 майда ба анҷом мерасад, аллакай фармон мебурояд ва боз то моҳи октябр баъдан боз шурӯъ мешавад даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ дар тирамоҳ. аз 1 октябр шурӯъ мешавад давомнокиш то 27 ноябр. умум мақсади гап ки аллакай даъват ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расид. ҳар шахсияте ки савол медоданд ки оё аблава кардан бучид ё ки даъват кардан ба хизмат бучид, албатта ки фармон 27-да ба мисли ҳамасола мебурояд даъват ба хизмат ба анҷом расид. ва оиди як чизи дигар саволҳо буд ки суммаи аз хизмат озод шидан аниқ шид ё ки не. мутаассифона оли аниқ шидагӣ нест бародаро. агар ки аниқ шид, мо ҳатман видео мекунем ва боз ба шумо мефаҳмонем ки барои озод шидан аз хизмати ҳарбӣ чанд сомон маблағ бояд пардохт кунем. ба хотири чӣ мо камтар дертар кардем ҳамин навора, чунки бисёри комментарияҳоро ман мехондам. мисол мегуфтанд мо рӯзи 1 июн биёем, моро даъват мекунанд ба хизмат, ё ки мо рӯзи 5 июн биёем, моро ба хизмат даъват мекунанд ё ки не. ба хотире ки ман ҳамаи комментарияҳоро хостам бихонам як бор аз назар бигзаронам, баъдан як видео кунаму ин мавзӯъро нуқта монем. яъне ҳар касе ки савол додагиай дар ҳамин маврид фикр мекунам аллакай ҷавобша гирифт, чунки мо қайд кардем аллакай 27 май даъват ба хизмат ба анҷом расид. ва мегзарем акнун ба қисми як ахбороти дигар ки Федератсияи Россия боз аз як шаҳри дигар ба ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳоша иҷозат дод. нафароне ки гирифтори дарди сутунмуҳра ҳастанд ва шумо беҳтарин духтури тоҷикро дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург тавсия медиҳем. табобати дарди сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра ва дарди буғунҳо, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо. табобат бо гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. барои маълумоти пурра ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Федератсияи Россия барои парвоз боз аз як шаҳри дигараш ба Тоҷикистон иҷозат дод. равобити ҳавоӣ бо Тоҷикистон аз саратви Федератсияи Русия низ барқарор мешавад. яъне ки парвозҳо миёни Федератсияи Россия як шаҳри дигараш бо ҷумҳурии Тоҷикистон барқарор мешаванд ки ӯ шаҳраш ном дора Саратов. ва аввалин парвоз аз Русия Саратов ба ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шудагиай рӯзи 2 июн. шурӯъ карда аз 2 июн парвозҳо аз Саратов ба ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки шаҳри Душанбе оғоз мегарданд ва пас аз 2 июн бо ҳамихе ҷадвали парвозҳо зиёд шидан мегиранд аз Саратов ба Душанбе. ин дар ҳамин ҳол аст ки мақомоти Саратов мехоҳад назорати санитарию карантиниро пурзур кунад. ҳамин тариқ фурудгоҳ ба онҳое ки аз кишварҳои ҳамсоя алалхусус аз Тоҷикистон меоянд диққати махсус диҳанд. яъне ҳар шахсияте ки ба Саратов сафар мекунад инчунин қайд намудагианд ки бояд ҳама қонун ва қоидаҳои бемориро риоя кунанд то дар оянда парвозҳо низ зиёд шидан гиранд.
ахбороти навбати мо оиди раиси шаҳри Душанбе яъне Рустами Эмомалӣ барои сохтани мактаби нави русӣ 2 гектар замин ҷудо кард. Ҳукумати Душанбе барои сохтани як мактаби русӣ 2 гектар замин вогузор кард. Дар бораи дастури вижаи раиси шаҳр дар ин бора Орстуде гузориш медиҳад. Шаҳрдори Душанбе барои сохти мадрасаи ҷадиди русӣ дар пойтахти Тоҷикистон замини 2 гектара ихтисос дод. Менависанд дар хабарнома. Гуфта мешавад бо дастури раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ин мактаби русӣ дар маҳаллаи Зарафшон дар ғарб шаҳри Душанбе сохта хоҳад шуд. Яъне ки 2 гектар замин дар тарафи Зарафшон. Ба фикрам медонем бисёрид ки дар киҷо қарор дора. Бо дастури раиси шаҳри Душанбе дар ҳамун минтақа як мактаби нави замонавӣ русӣ бунёд карда мешавад. Ин мактаб бо имкони пазириши 1200 донишомӯзи хонанда 4 мактаби русии дигар бо сармояи ҳукумати Русия дар моҳи сентябри соли 2022 ба баҳрабардорӣ хоҳад расид. Барои сохти ҳар як 5 мадрасаи ҷадид ки бо барномаи омӯзиши вазорати русӣ фаъолият хоҳанд кард 1 миллиарду 200 миллион рубли русӣ хазина мешавад. Ин мактабҳо бо ҳадафи тарвиҷи забон ва фарҳанги русӣ дар шаҳрҳои Хуҷанд, Душанбе, Бохтар, Турсунзода ва Кӯлоб сохта мешаванд ва ҳукумати Русия муттаҳид шудааст ки омӯзгорон ва таҷҳизоти мавриди ниёзи ин мактабҳоро низ таъмин кунад. бародарони азиз, ахборотҳои имрӯзаи мо ҳамин қадар буд ва видеоҳои нави моро интизор бошен. Дар канали мо обуна шидана ҳатман фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.